дар премьер-лига футболбози сатҳи ҷаҳонӣ шудан кори осон нест, чунки дар лигаи беҳтарини ҷаҳон талаботҳо низ калон асту заҳмати бештарро металабад. имрӯз футболбозонеро мегӯем, ки аз Англия бо нархи калон харидорӣ шудаанд. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди таҷфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. гузариши Каутиньо аз Ливерпул ба Барселона январи соли 2018 трансфери бузург шуда буд, чунки Барса 142 миллион евро хароҷот кард. ба назар ҳар ду тараф аз ин чиз фоида диданд ва Каутиньо орзуи худро дар Барса канори Месси ва Суарес амалӣ месохт. маблағи ба дастомадаро бошад, Ливерпул барои харидани бозингарони муҳим мисли Ван Дейк ва Алисон Бекер сарф кард. маҳз онҳо нақши калон дар муваффақияти Ливерпул дар Аврупо, ҷаҳон ва қаҳрамонии премьер-лига доштанд. Каутиньо ва Барселона ба мувофиқ буданд. дар ҳисоби ниҳоятгари бразилӣ 106 бозӣ сабт шудааст, вале танҳо дар 70 он Филиппе дар ҳайати асосӣ ҷой гирифтааст. Каутиньо тавонист ки 28 гол занад ва бархе аз онҳо олӣ ҳам буданд, вале ӯ натавонист ки мисли як бозингари калидӣ ба монанди Иньеста нақше дар Барса гирад. новобаста аз сеюмин трансфери гаронтарин буданаш, Каутиньо дар Барселона муваффақ шудан натавонист, монанди оне ки Азар дар гузариш ба Реал Мадрид шуд. Азаре ки муваффақ дар Челси, Лондон буду 2 ҷоми премьер-лига, 2 ҷоми лигаи Аврупо ва дигар ҷомҳои маҳаллиро соҳиб шуда буд. ӯ ба Реал гузариши калон кард ки арзиши 100 миллион евроро дошт. ин маблағ метавонист боз ҳам калонтар шавад. Азар Англияро бо обрӯи калон ва аз дастаи номдор тарк кард. дар Испания ҳам ӯро сазовор пешвоз гирифтанд, аммо ҳунари Азар дар пойтахти Мадрид бадтарин шуд. давоми 4 мавсими дар Реал буданаш, ӯ дар 76 бозӣ иштирок карда ҳамагӣ 7 голро тавонистааст ба самар расонад. акнун Мадрид як сол монда то анҷоми шартнома онро бо Азар бекор кард. хулоса омадани Азар ба Реал Мадрид нақшаҳоро бароварда кардан натавонист ва бадтарин трансфер номида шуд. нафари дигаре ки аз премьер-лига бо нуфузи баланд тарк кардааст, ин Бел мебошад. Гарит Бел соли 2013 ба Реал Мадрид пайваст. дар Испания ӯ 9 соли пур аз ҷоизаҳоро гузаронид. бо ҳунари зебояш кӯмак кард ки дастааш 19 ҷом ба даст дорад ва 5 тои онҳо ҷоми лигаи чемпионҳо мебошад. ӯ ҳамчунин ҷоизаҳои инфиродӣ низ дошт, ба монанди беҳтарин бозингари финали лигаи чемпионҳо ва ҳамон сол тӯпи тиллоии ҷоми ҷаҳони dastavиро ба даст овард. дар Реал Бейл лаҳзаҳои мушкиле ҳам дошт. ҷароҳатҳо ва критикаи мухлисон монеаи бозиаш мешуданд, аммо дар умум саёҳати ӯро метавон ки натиҷабахш дар Мадрид номед. трансфери беҳтарин на танҳо дар навори мо, балки дар таърих ин гузариши Роналду ба Реал Мадрид гашта буд. он замон 80 миллион евро маблағи хело калон дар футбол буд ва бовар дорем ки то охирин тангааш Роналду ҳалол карда тавонист. ӯ дар Реал беҳтарин голзани ҳама давру замон шуд. дар лигаи чемпионҳо бошад 105 гол дар ин дастааш ба қайд гирифт ва дар мусобиқаҳои аврупоӣ ҳам номашро дар таърих навишт. дар Ла Лига 312 гол ба номаш муҳр зад ва дар таърихи Реал Мадрид бошад аз ҳама голзани беҳтарин номида шудааст. Роналду ҳамчунин шумораи бозиҳои рекордие дорад ки 3 ё бештар аз он гол задааст, яъне ки дар 34 бозие. ҳамчунин фаромӯш намекунем ки ӯ 61 гол тавонистааст ки дар як мавсими пурра дар ҳайати Реал Мадрид ба самар расонад. таъсири Роналду берун аз майдон ҳам расид. бо ӯ реклама ва дигар шартномаҳои маркетингӣ ба сатҳи нав баромад. Суарес ҳам дар рекламаҳои зиёде иштирок дошт ки баъзеаш бо хислати хӯрокхӯрияш рабт дорад. бо дар назардошти моҷарои доштааш дар ҷоми ҷаҳон, гӯё ягон даста намехост ки чунин бозингарро дар ҳайаташ дошта бошад ки репутатсияи бад дорад. новобаста ба инам Барселона чашм пӯшида барояш 65 миллион евро сарф кард. ба ӯ бовар карданд ва харидорӣ карданаш. Суарес ба Камп Nou ҳамчун ҳамлагари сергол аз премьер-лига омад ва он роҳро идома дод. дар ҳамагӣ 283 бозиаш ӯ тавонист ки 195 гол ва 115 ассистро ба номаш сабт кунад. илова бар натиҷаҳои майдониаш, Суарес коллексияи худро бо 13 ҷоизаҳои гуногун пурра сохтааст. ёдовар мешавем ки ӯ дар требли аврупоии Барса нақши калон дошт ва сегонаи бузурги MSN-ро ташкил кардаанд. хуб дӯстон, боз кадом бозингар ба назари шумо бо қиматтарин арзиш премьер-лигаро тарк кардааст? дар комментария қайд кунед ва навори навбатиро мунтазир бошед.